ассалому алайкум дӯстони азиз, ба канали ман хуш омадин. Барои чорбаи туркӣ инчунин маҳсулот лозим: якта пиёз, дута се донача сирпиёз, наънои хушк, нахути тар карда, якта зардии тухм, як пиёла биринҷ, кабутӣ, як коса ҷурғот. Боз барои мо камтар равған ва 2 қошуқ орд дар кор. пиёз ва сирро майда реза мекунем ва биринҷро тоза мешӯем. Дар това равған андохта, пиёз ва сирро то сурх шуданаш бирён мекунем. ба каструлка оби хунук андохта, нахутро меандозем ва то мулоим шуданаш меҷӯшонем. ба пиёзи бирён 3 қошуқчаи чой наъно меандозем ва бирён карданро давом медиҳем. ман боз як картошкаи кубик реза кардаро ба каструлка андохтам. пас биринҷи шустаро ҳам илова кардам. пиёзи бирён шударо ҳам меандозем. ана акнун тарбия тайёр мекунем. ба косаи калон ҷурғот, зардии тухм ва 2 қошуқ ордро андохта, ба винчик аралаш мекунем. оташро паст карда, тарбияро ба бульон меандозем. шумо метавонед аввал аз оби шӯрбо камтар гирифта, ба тарбия аралаш карда, боз ба шӯрбо андозед. агар ин корро накунем, ҷурғот мебурад. баъд то пухтанаш аралаш мекунем. дар охир намак меандозем. чорбаи туркии мо тайёр. ин чорба яъне шӯрбо хеле болаззат, бомазза аст. ин хел шӯрборо ман тез тез тайёр мекунам. ман боварӣ дорам, ки шумо ба ҳам маъқул мешавад. раҳмат барои тамошо кардани видео.